ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен ва дӯстони азиз мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин шудаga иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед. Дастгиришон пешраи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашон мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешраи мост. Лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин мошини фурӯшии мо дар видеои имрӯза. ВАЗ 2112 аст ки соли баромадаш 2003 сол аст. объем 1.6 литр, коробка механикаи, сӯзишвораш гази бензин кор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ. 3 моҳи дига яъне ки документ дорад. мошин 4 диска балон, пачка, хулоса ягон камбудӣ ва расход надорад. дар ноҳияи дӯстӣ нарша 20 000 сомон мегӯяд. касоне ки агар аз номи канали мо Насим Теҷе салом расанд, боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, номерҳои WhatsApp шумодаga марҳамат кунед, аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо Opel Astra аст дар кузови хачбек, солаш 95 сол. дӯстони азиз, объем 1.6, коробка механика, гази бензин кор мекунад. мошин документ дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Данғара. хулоса дӯстони азиз, мошин задни камера дорад ва монитор дорад. краскаш сар ҳолаташ хуб, 4 та балони 80% дорад. нархи мошина 25 000 сомон мегӯяд. мошин дар ҳолати хуби техника, мотори, коробка ходоваш ҳамаш хубанд. марҳамат кунед, касоне ки хачбекха бошед дӯстон, ҳам видеоро то охир тамошо кунед ва лайкҳоро бизанед. нархи 25 та боз савдои хуб мешавад. номери WhatsApp шумодаga занг бизанед, маълумотро аниқтаршон аз худи сиё бошон дастрас намоед. дӯстони азиз, самосвол газ 53 аст, солаш 1986 аст. дар ҳолати хуби техникаи сӯзишворияш бензин ва газ. мошин ягон камбудӣ ва расход надорад. қарор дорад дар ноҳияи 5, ҷамоати нури ваҳдат. 7 та балони нав дорад. хулоса соҳибаш дар мисол Тоҷикистон нест, барои ҳамин хотир балонаш симат карда боз якчанд намуди запчастҳо дорад. дӯстони азиз, нарша 52 000 сомон мегӯяд. марҳамат кунед, савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин мисол техника. номери WhatsApp шумодаga аз номи канали мо Насим Теҷе ҳатман занг бизанед ва салом расонед. навори хачбекҳо саршид шербачо, лайкҳоро фаромӯш накунед. хачбек аст, солаш 97 аст. дӯстони азиз, коробкаш механика, гази бензин кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска балон, пачка, чашкиёш нав, ҳолаташ хуб. нархи мошина 34 000 сомон мегӯяд.
телефони барои тамос 004 66 34 21 номерҳои дастӣ соҳибшанд. марҳамат кунед касоне ки хачбекхар бошад занг бизанед, маълумоти пурро аниқтаршон аз худи соҳибашон пурсон шавед. мошини абатиямон дӯстони азиз солаш 96 объём 1.6 коробка механик, истудияш бензин ва газ. мошин дар ҳолати хуби техникай, 4 дискаи престижни дорад, краскаш сиёҳ, ҳолаташ хуб. мошина дӯстони азиз қайд карда ягон камбудии вар аз худ надорад, задагӣ, пушидагӣ, кафидагӣ, даридагӣ хулоса надорад. мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нарша 43000 сомон мегӯяд, конкретно хадо бошад. мошина биё аз пеш бибин, ҳайкн, мотор, коробка хадош ҳама дар беҳтарин ҳолатай. номерош мондагиа дӯстони азиз марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтаршон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз сарошна хачебеки фурӯшӣ ҳаракат кун бирад то айдаст надин. соҳиби мошина қайд карда мошини гизалай бадай то охири сола документ дорад. монитор, задни камера, утилизатсия кардаги, 4 диска балон, пачка. номерош падарка, хулоса сигнал воздушни дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 36000 сомон мега. хадавои тӯбча, мотор, коробка сатфои, 4 балон нав, чихоло нав, поликон нав. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. гази бензин кор мекунад. нархаш 36000 сомон мега. марҳамат дӯстони азиз, хадроҳо занг бизанед. дӯстони азиз, хачбеки навбатиямон солаш 90 объём 1.6 коробка механика, истудияш бензин ва газ. мошин дар ҳолати ки хуби техник қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 16000 сомон мега. хадавои 60% ва 4 балони хулоса пачка дорад. нархи 16 марҳамат телефона барои тамос 800 12 65 65. занг бизанед дӯстони азиз, маълумоти пурро аниқтаршон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба касоне ки студентский билет дар кортон бошад, марҳамат, мо ба шумо акаи далелро тавсия медиҳем. бо диққат гӯш кунед дӯстони азиз, ба шумо мисол чӣ дар кор мешавад. ҳуҷҷатҳои мо ба тамоми шаҳрҳои Россия ба кор мисол меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем, дар кори худам ҷавобгӯ ҳастем. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. мисол аз шумо ба мо чӣ ҳуҷҷат лозим аст? паспорт, мигратсиони карта ва як сурати живой аз миён боло равон кунед. аз куҷо гирифтан лозим аст? холоса дӯстони азиз, заказ кунед ва ба почта қади дар муддати 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, ширкати акаи далел дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, ҳаштумин хачбеки фурӯшиамон солаш 90 объём 1.6 коробка механик, гази бензин кор мекунад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. краскаш сарх, 4 дискҳои простой. мошин на хаду заводид мешавад, дар ҳолати хуби техник қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 28000 сомонӣ. аз 28000 сомонӣ боз камтар дигарам савдо мешавад. телефоно барои тамос 907 02 02 19. марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтаршон аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳо дошта бошед, мошини ки хона, замин, квартира ягон аппарат, дар WhatsApp равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. дӯстони азиз, хачибек астаст, солаш 97, объём 1.6 коробка механика, истудияш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. краскаш сиёҳ, ҳолаташ беҳтарин. мотор, коробка хадавош ҳамаш хубанд. 4 диска балон, пачка. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархша
38000 сомон мегояд. Телефонно бароятон аст. Касоне ки хачбехар бошед марҳамат кунед бо нархи 38000 сомонӣ. Телефонно бароятон аст 045 42 44 44. Салом шумо тоза занг мезанед маълумоти пурра аниқтарашон аз худи собашон дастрас намоед. дӯстон азиз аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписа накунед, чунки дастгирӣ кунед дастгирии шумо пешрафти канали мо мебошад. دهمین اعلان ما خچبک سالش 96 سال объем 1.6 لیتر коробка механикай сӯзишвориаш бензин ва газ краскаш кабуд ҳолаташ беҳтарин 4 диска балон пачка дискоҳои престижни мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша 33000 сомонӣ мегӯяд. мошин дӯстони азиз дар ҳолати хуби техникаи якшула документ ва утилизатсия кардагӣ ҳастад. илтимос карда ки харидорҳои аниқ занг мезананд номеро мондагӣ занг бизанед дӯстони азиз маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсона шавед.